Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bardorai aziz, bo zamин ҷунбид тибқи санад бародари азиз аз ҷод мехизи бисмиллаҳи роҳмани роҳим мега 7 қадам мезанӣ. 7 қадам ки зади зикр мекунӣ. Ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳ, ла илаҳа иллаллоҳ, инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Калимаҳоро гуфтан мегирӣ, Аллоҳ бузургиша зикр мекунӣ. Ва оз я ҳадиси хондум вақти ҳазрати Умар амиралмуъминин буд, замин ҷунбӣ сахт шида буд. ҳазрати Умар баъд омад қавмша гуфт ки агар ҳамин байни шумо мақсад мардум бисёр гуноҳ мекунен, як бор дига агар бо ҳамин замин ҷунбӣ сахт шид гуноҳкунии шумо бас нашид, ман Мадинаро тарк мекунам, мерам. барам бародари азиз, Аллоҳ тавфиқ даҳад ки дар Рамазон ислоҳ бишем ва ҳамин 7 қадам бизанен, зикрҳоро бикунен. Фуромадан шарт нест, нофуромадан метавона дар насиб боша, мемурӣ. Аллоҳ тинҷира битар нигаҳбон боша Тоҷикистона ҳама. ҳоҷӣ Муҳаммад Расули Иброҳимзода ки беш аз 20 бемории саратонро табобат кардааст, методи мубориза бо вазни зиёдатиро пешниҳод мекунад. бародарони азиз, шуморо ба ин фасли айёми баҳори нозанин ва моҳи бузурги шарифи Рамазон табрик ва муборакбод мегӯям. инҷо як шарбати гӯем солимӣ ихтироъ кардагием ки дар бораи сабук кардани вазн. Читобед аксия дар моҳи шарифи Рамазон, як курси табобат 147 сомонӣ, дастафка ба ҳама шаҳру навоҳии Тоҷикистон.